ҷаҳонбек Азизов, як сокини 40 солаи Душанбе, ки ҳафтаи қабл дар Русия аз бемории COVID-19 фавтидааст, ҳанӯз ҳам дар яке аз сардхонаҳои шаҳри Санкт-Петербург нигаҳдорӣ мешавад. Пайвандонаш мегӯянд, бо бародараш, ки ҳамроҳаш кор мекард, танҳо либосҳои марҳумро дода ва гуфтаанд, ҷасадро пас аз ташхиси дигарбора барои дафн хоҳанд дод. падари Ҷаҳонбек мегӯяд, барои замини қабристон аз онҳо 80 000 рубл талаб кардаанд. иҷозат нест, намитак система ҷрам нигоҳ кардем ки кай ва як анализ мегиранд, анализ метен инодаю ин но мебаранд ба гуру чӯ мекунанд ё ки замин нивай унҷа қабристон чизша мехаранд, пул ҷамъ мекунанд ё пул меёванд ва мехаранд. Инамин шамо гаштем ин хел. ҷаҳонгири марҳум 2.5 соли ахир ба Тоҷикистон наомада буд. Тасмим дошт ҳамин баҳор ба Тоҷикистон баргардад назди зану фарзандон. аммо роҳу марзҳо бо иллати пандемияи коронавирус баста шуд ва дар Санкт-Петербург дар карантин монд. 5 та фарзанд дорам. 5 та фарзандар бесои болайда иҷода баштараш касали қандайда иҷода намедам чикор мекунем вачабнам унҷада ҷаҳаном наверум ҳамаи таҳмуҷаст. ҳамсари Ҷаҳонбек маризии қанд аст. пас аз шунидани хабари марги шавҳар маризияш хуруҷ кардааст. модараш низ аз маризии илтиҳоби шуш азият мекашад ва низ дар хона бистарӣ аст. манам ҳафтае ки гуфти рӯзи чоршанбе мебурдан, рӯзи душанбе қатиш гав зада будам, рӯзи сешанбе гав задам. тамом ҳечи соз буд. гуфт ҳавоча соз хеле соз шидагиум хата эҳтиёт ки гуфтавайк دیگه هیچ چهارشنبهش که بردم دیگه نه خطر نه خبر هیچ دیگه نفهمیدیم ندانستیم. چی باید میکرد؟ چجاشلار میکنم؟ هیچی همه قرد خون در میکرد گریب قپیر ما گفت چخلیشت دیگه یکون شکایت نداشت. падари Ҷаҳонбек мегӯяд, онҳо дар Русия 12 нафар дар як хона дар карантин буданд. ҳамаи онҳо низ мариз шудаанд, аммо вазъи саломатиашонро феълан начандон бад мегӯянд. ӯ ба сафорати Тоҷикистон дар Русия муроҷиат кард ва гуфт: мо ба сафорати Тоҷикистон муроҷиат карданем ки ва мо ёрдам расонанд ки ҳаминҷода фарзанди мо гирифта соз гӯронанд ҳамуҷа. пас аз хуруҷ ва пандемияи коронавирус дар ҷаҳон садҳо нафар муҳоҷири тоҷик дар Русия ба ин вирус олуда шуда, даҳҳо тани онҳо фавтида дар хоки он кишвар дафн карда шудаанд.